вазирони корҳои хориҷаи кишварҳои узви созмони ҳамкориҳои Шонғҳой дар ҳамоиши душанбе ҳамзамон бо натиҷагирӣ аз фаъолияти 20 солаи ин созмон мавзӯи дохшудаи амниятӣ дар ҳамсоякишвари Афғонистонро баррасӣ карданд. Особое внимание уделили ситуации в Афганистане. дар робита ба авзои Афғонистон таваҷҷӯҳи хос зоҳир кардем. мо аз раванди бадшавии вазъи амниятӣ дар ин кишвар ки ба дунболи хуруҷи нерӯҳои эътилоф пеш омадааст, нигаронӣ амиқ кардем. Коалиционных войск. вазирони корҳои хориҷии созмони ҳамкориҳои Шонғҳой рушди минбаъдаи ин созмонро ба таъмини амният дар фазои кишварҳои узв ва ҳамсоякишварҳои ин созмон унвон карданд. В этот непростой период дар замони на чандон осон ба он ишорат кардем ки таваҷҷӯҳи ҷиддии созмони ҳамкориҳои Шонғҳой ба таҳкими ҳамкориҳо дар муқобила ба таҳдидҳои нави амнияти минтақавиро ҳифз хоҳад кард. пандемияи коронавирус бо фаъол шудани киберҷиноятҳо, таблиғу ҷалб аз тариқи интернет мусоидат кардааст ки барои радикализатсияи қишрҳои осебпазир ба хусус ҷавонон шароит фароҳам мекунад. уязвимых слоев населения, прежде всего молодежи. дар поёни нишасти вазирони корҳои хориҷии созмони ҳамкориҳои Шонғҳой дар робита ба вазъи амниятии Афғонистон ҷаласаи муштараки гурӯҳи тамоси созмони ҳамкориҳои Шонғҳой ва Афғонистонро шурӯъ карданд. таҳлилгарон бар инанд ки кишварҳои узви ин созмон ки чанде ҳам аз қудратҳои ҷаҳонианд метавонанд ба оддӣ шудани вазъ дар Афғонистон таъсир расонанд. онҳо дар сурате ки агар ба натиҷаи муштарак даст пайдо бикунанд, дар сурате ки манфиатҳои худро перомуни Афғонистон ба ҳам наздик кунанд, метавонанд дар оддисозии вазъияти сиёсӣ ва низомии ин кишвар нақши ҷиддӣ дошта бошанд. қарор аст пас аз анҷоми ҷаласаи тамос вазири корҳои хориҷии Афғонистон нишасти хабарие баргузор кунанд. ба узвияти созмони ҳамкориҳои Шонғҳой Чин, Ҳинд, Қазоқистон, Қирғизистон, Покистон, Русия, Тоҷикистон ва Узбекистон шомил ҳастанд. аксари таҳлилгарон ин эътилофро василаи сиёсии Русия ва Чин мешуморанд. он дар ибтидо бо номи панҷгонаи Шонғҳой таъсис ёфта, ҳадафаш ҳалли мушкилоти марзӣ байни Чин ва давлатҳои тозаистиқлоли шӯравӣ пешин буд ва мусоидат кард ки ин кишварҳо қисме аз қаламравҳои худро ба Чин диҳанд то масъалаи даъвои марзӣ аз байн равад.